650,000 700,000 заряжат мекунан, бачаи мардакам метарсонан, храб мезананд. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, ман Абдуғаффор Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Чӣ хеле ки номи видеоро дида шумо дар омадем, ман ҳозир ҳаракат мекунам, мефаҳмонам ки чӣ хел мо дар ҳолати аренда гирифтан насӯзем. Чӣ хел бародари тоҷика фиреб кардан, ина боз як бародари дига ки 65,000. 65,000 и мелочай, конечно, бародарон, но мешава моментое ки ай сабаби беаҳамиятии бисёр бародаро то миллион, 1 миллиона даже месӯзанд. А задди фон набугӣ? Задди фон ҳама вақт интереснее бародаро. Мо дар автосервис қарор дорем. Ҳозир дар давоми видео як хабари хуб дорум барои ҳар як ронандае ки дар территорияи Российской Федерация қарор дорем. Просто нереальное и дар давоми видео ман мефаҳмонам. То, что касается чиба именно скорой помощи ҷо омадагӣ, ну и мегӯям ки ба забони урусӣ уровень бародаро, мастеро дар дараҷаи олӣ кор мекунанд ки ҳама довольни, то служебни мошинои мисол давлатиам мебиёянд. Хулоса мо сар мекунем оиди дуруст гирифтани аренда, доставка, такси чӣ хел кунем ки моро фиреб накунанд. Дар бисёр ҳолат бародаро беаҳамиятӣ мекунанд аз сабаби ки таҷриба нестай, аз сабаби ки фаҳмоиш нестай бародаро. Мисол меорем бародаре ки 650,000 сӯхтанаш буд, лекин мо ёрдам кардем. Ситуация чӣ хел шид? Як бародар ба мо муроҷиат мекунад аз Подмоскови бародаро, таги 650-700,000 заряжат мекунанд соҳиби парк армяно. Грузид мекунанд, газоват мекунанд, угражат мекунанд, метарсонанд, бача намедонад чӣ кор кунад, сум мекова. Вақте мо да муроҷиат кард, мо ёрдам додем. Ситуация чӣ хел шид бародаро? Мошина аренда мегира, Renault Logan, Volkswagen фарқият надорад, хеле як мошин, ва Renault Logan гирифтагӣ буд, договор нест. Мефаҳмем бародаро? Договор письменный, коғазӣ нест. Мошина гирифтагӣ, гаштагӣ, садама кардагӣ. Дар ҳолате ки садама меша, соҳиби мошин мега ки мошини наомада мехарӣ ва пакет мехарӣ, ин мошини истодагӣ ҳар рӯз бо аренда метӣ. Тасаввур кунед, то миллион хистанаш мумкин аст дар ҳолате ки финансовӣ трудности дора. Бисёри бародаро, мисол ҳозир ки дар бараш 1 миллион дора, мисол именно моҷирое ки дар такси вай, ман намегӯм нестай, ҳастай, бале, но чӣ хел аст? Мисол ман ӯро гуфтам дар кор нестай, ягон сум додан дар кор нест. Ба мара занг задан, угражат кардан, воима кардан, гуфтам Москва биёен ва ё дар Подмосковиян. Ман достаточно нормально катишон гап задам, гуфтам калонотона пайваст кунем. Калоношон кати гап задам, гуфтам ки морам парк дорем, мо ҳам заниматсия мекунем, кортон нодурустай. Биём ҳам мебиём, ай пеш гап мезанам. Авай бошад дар Ереван, ман Армения даем, ман иҷа даем, ман рулид мекунам. Калоношон ки ҳами кучагӣ, хулоса кучагӣ мо суҳбат кардем. Як хулоса да омадем ки 150-200,000 да машина соз кард, агар хато накунам, мумкин чуть больше. Но бача довольный. А самый главный обидный момент, медонед чӣ? Бача мара заблокировать кард. Бале бародаро, шумо дуруст фаҳмидем, ба мо як чи ваъда карда буд, лекин заблокировать кард. Но мо ай чиз дарс мегирем. Хулоса договоре ки дар дасти ман шумо дидестем бародаро, иҷа 65,000. 65,000 возможно мелочай, дар ягон ҳолат мегӯянд, тоғри 65,000, но 65,000 ҳам тоғри нест. Но ай сабаби беаҳамиятӣ то 1 миллиона бародаро месӯзанд. Хулоса дар ҳолате ки шумо аренда мегирем бародаро, фарқият надорад. Доставка, такси, мисол барои просто гаштан, ҳама вақт ҳаракат кунед, договор кунед бародаро. Договор. Вақте ки договор мекунед, молодец, но бо ӯро хондан дар кора. Вақте ки шумо намехонед, возможно миллион бисӯзем бародаро. Ҳамин чиз барои шумо дар кора, дар ҳолате ки шумо аренда мегиред, 3-4 ҳазор рӯзашта кор мекунед, мебарорем 500-600,000 мисол соҳиби мошин наметиҳанд. Чӣ дар кора? Мисол меорем, ситуация ки ҳаст, ба мо муроҷиат кард як додар, мо рафтем ёрдам кардем, 65,000 гуфтанд, но мара шинохтанд, парке ки мисол шаҳрвандои рус ҳастам, ман пеш уҷа ба сари як бародари тоҷикам рафта будам, ҳамхел шинос шуда будем. Ай 65,000, 45,000 фуровардам, 20,000 скидка шид. Вақте ки шумо договор мегирем бародаро, ҳаракат кунен, инеҷа пункти 1.11 ограничение по пробегу 350 км навистагиай, ай 100% паркҳое ки дар территорияи Российской Федерация қарор дорад, мисол 30-40%, ман фикр мекунам ай рӯи таҷриба ҳамин қонуна дора, яъне 350 км зиёд гаштан мумкин нест. Ну мумкин ҳастаю, яъне дополнительно уже оплата меша ки ганда невыгодняя. Ира советон наметим бародаро. Саросима нашен, бо дигараш меёвад без ограничений пробег. Хоб, дигим бародаро нигоҳ кунен. Ҳамунҷа дар давомаш навистагие ки далши ҳар 1 километрда 8 рубл оплачивать мешавад. Хоб, автомобил передаётся в управление, так и ному фамилияи вай бародарам мо иҷа намегем. Срок договор навистагиай. Дар ҳолате ки аренда мегирем бародаро, шумо мошина худо нишон натиҳад, ягон садама мекунед, ягон ҳолат мешавад, як камтар мехрошен, беҳтарин мешавад ки сраза изо накашидан, натарсида, мисол мефаҳмам ҳурмат мекунем, мефаҳмам состояние худам соз мекунам, вай мекунам.
сразу зан занем, парк да бигем. Чунки дар бисёр ҳолат вақте ки шумо намегем, мошина заблокируют мекунанд, отношения безеб мешавад. Чихеле ки дар амиҷа кардагия як бародари тоҷик вақте мо рафтем ёрдам кардем, мошина фарша шикастагия, ана харошдагия, ями сабаб 65 000 вай кардаги будан. Ана и уже чизи логичне, мисол дар ҳолати мошина споридан, агар грязный бошад, мисол ҷазир бошад мошин, 2000 шумо снимат мекунанд. Мойка кардан, самообслуживание медурен, 150 рубл чётка мойка мекунем, мерем метин. Чема 2000 оплатит кардан бародаро. Хоб, дальше мо мерем. Ҳамаи пунктҳоро ман бихонам, 40 минут меша ранги турецкий сериал бародаро. Основной чизоро ман шумо да мехонам, ана чтобы вай шавад. Так. дар ҳолате ки ай Москва берун меброем, мисол Москва, Московская область берун меброем бародаро, агар шумо парка в курсе накунед, шумо да штраф 10 000 нигоҳ кунед. 10 000. В случае повреждения ДТП обязательно, так, или ДТП обязанности арендатора. Ира ма уже шумо да фаҳмондам. Нигоҳ кунед бародаро, як моменти ганда важняй. Ман дирӯз хонда будам, рости гап дар куҷошай намедорам, камтар пеш биё. Ана нигоҳ кун, пештар ба навор гир. Нигоҳ кун. Так, монен озир, так озир. Я хела зёда. Самый интересный момент. Аҳамиятин бародаро, ман дакун. Аҳамиятин, нигоҳ кунед озир. Договор коғаз и письменный юридически мешавад. Дуруст? Дар ҳолате ки соҳиби мошин агар шумо ка судитса куна, бурд мекуна. Яъне чӣ хел? Мошине ки ҳами бародари тоҷик гирифтагия, Volkswagen Polo 2017 ёки 2018, шояд даже 16 буд. Агар хато накунам, ситуация чӣ хел аст? Автомобиль, пеш биё. Автомобиль оценен сторонами в размере 1,5 миллиона рублей. Якобы кадом эксперткати нарх мондан, баҳо мондан Volkswagen Polo-ра 1,5 миллион рубл бародаро. Тасаввур кунед шумо. 1,5 миллион рубл Volkswagen Polo ки 400-500 000. Даже такси гаштагиву, мондагиву чиз даже 350-400 да меёбед. Хорошо, мо слишком недооценивать намекунем, но возможно 500 000. Ҳо ҳастай 700 000 дам состояние хуб 800 000 да, но чӣ хел 1,5 миллион? Чӣ хел ҳами бародар ҳами ҷара нахонда, мисол имзо монд. Рафту одамиай садама меша бародаро. Тотал. Мошина восстановить ка мега. Бешад ку ягон кас застрахований нест бародаро. Шумо дар садама дучор мешин, 1,5 миллион бояд шумо пул тиҳед. Ҳамин чиз дар корай? Конечно не. Барои ҳами беҳтарин меша бародаро, сахт эҳтиёт бошед дар ин масъало, ана тафтиш кунед, нигоҳ кунед ки дар киҷо, дар чӣ, барои чӣ шумо имзо мондестед, чтобы дар оянда лишний раз ба шумо проблема нашава бародаро. Хоб, так, иҷа харошиданашо, мисол салон ҷазир буданаш, мисол ана чизора навистагием. Ҳозир ман далше бихонам. Так, порча детали кузова, порча стекол, фара, зеркала. Ана и интересный момент. Якумаш ки ман шумо да вообще совет наметим тона, но ҳастай бародарое ки хай мутаассифона мекашанд. Сигарет ман дар назар дорам, дар иҷа навистагие ки дар ҳолате ки ана даруни мошина сигарет кашиден, 10 000 рубл штраф. Бародаре ки пеш Рамазон ма ба наздаш рафта будам, ҳамун кора кардаги буд, сигарет кашдаги буд, 10 000 штрафш кардан. Хоб, выезд службы безопасности 20 000 рубл. Бача, 20 000 рубл. Ман Гелендваген кати мегаштам, Порш, Моршу, Мустанг мегирифтам, у ширкато даже и хели чиз надоштан. Серьезно, бародаро, ман бисёр парко кати кор мекунам, реклама мекунам, рафиқон бисёран, люкс, премиум мошино ҳастанд, Lamborghini, Ferrari чизе ки мехоҳӣ, выездаш меран мегиранд, ёки дигар парко. Ана шумо тасаввур кунед ки дар договор навистагия 20 000. Ай ҳамин сабаб бародарда 65 000 гуфтанд. Но мо рафтем 20 000 скидка кардан, ҳамин чиза убрат кардан бародаро. И чиза шумо донистан монед. Максимальная скорость автомобиля 120 км дар 1 соат. Вақте ки айвай зиёд карден, 5 000 рубл штраф. Ана ки дар бисёр ҳолат мошинода як намуд системаи чиз мондагиянд ки фиксировать мешавад дар компютер ёки дар телефон, мисол ҳамон приложенияда ки ҳамон ронанда чанд бора 120 км як сурати ҳаракатша зиёд кард. Вақти зиёд карди 5 000 штраф. Хоб, страховка. Самый важный момент бародаро, дар бисёр ҳолат парко страховкаи фаршивӣ кати метиҳанд, беҳтарин мешавад шумо тафтиш кунед. Биёин ана ки дар масъалаи садама мо гап мезанем. Рафт одамия шумо садама кардем бародаро.
خب дар договор иҷодаҳози нависагӣ нестанд ки ё гуфтанд дар договор бисёр ҳолат мешавад ки мисол вақте шумо садама карден мега чанд рӯзи мошин соз мешавад ҳамон қадар шумо бояд пули аренда тиҳед. Тасаввур ки мошина 3 моҳ соз мекунанд 4 моҳ соз мекунанд. Всё возможно. Як запчаст душвора заказ кардан, ягон ҳолат мешавад, маблағ неста, як любой чиз шиданаш мумкин аст. Вақте договор да ҳамин хел чиз аст, шумо нагирен, имзо намонен бародаро. Ёки устна, яъне сухан катиам биган, ёки вай кати шумо савол тиҳед ки вақте худо нишон натиҳад садама шавад, ман виноватам, ма пули арендара метавонам то мошин соз шидана ё не? Ҳо гуфтанд, аю парк бароем бирем бародаро. мо ҳаракат мекунем дар оянда бо бисёр чизои важнеро ба шумо бирасонем. ҳозир ана ҳусейнҷон хеҷа биё. Як чизе ки мехостам дар шумо бирасонам, ана то што гуфтам барои ронандаҳо бисёриятон прекрасно мешиносен. Ҳусейнҷон додарам ана телефон заниматса мекардан, Тоҷдорон мобайл, ҳозир Тоҷдорон мобайл дар дасти ҷиянӯ, дасти Абубакр шонда ва ё заниматса кардесиянд. Мо як хулоса да баромадем ки ҳамон энергия, ҳамон қуввате ки ман дорам дар системаи интернетиву имена шавқу ҳавасе ки дар мошин бисёриҳо Инстаграм да дидагиен медонен, ман мехоҳам додарам дар тиму як саҳифае ки мешавад уже ҳаста Тоҷдорон авто дар Инстаграм, мо як Тоҷдорон авто дига YouTube кушода мекунем, ана додарам пеш мебарад. Не то, что контенте ки ха-ха, хи-хи бисёр ҳолат мекунанд. Не, ман дигаро да кор надорам, но посил, яъне нияту хулоса чӣ хел мешавад посил ба забони тоҷикӣ, чизе ки ба шумо расондан мехоҳам ки фақат полза гирен, фақат фоида гирен. Ай контент, ай видео ки шумо фоида нагирен, чӣ дар корае? Вақте қиматбаҳои худтона шумо сарф мекунед мисол. Дуруст? Дуруст ё не? Хуб, ман чиро дар назар дорам? Тоҷдорон авто максимальна системаи мошин, хариди мошин, фурӯши мошин, оформление, страховка бародаро, садама худо нишон натиҳад, арест, номерои тоҷикӣ, номерои российскӣ, иностранный номеро, мошинаи Корея, мошинаи Дубай, чизе ки дар кор шавад. Дар Тоҷдорон авто мешавад, рӯзои наздик дар дигар видео мо уже YouTube ташкил карда пешкаши шумо мегардонем мисол. Ягон дигар ҳолатҳои қоидаи роҳ ҳастад, дарожный знак мисол, даруни Москва, навигатор, хулоса иҷа перечислят кунам, ман хела зиёд меша бародаро, чизе ки дар масъалаи мошин ҳастад, ҳама дар Тоҷдорон авто мешава. Ман худам контролировать мекунам 2-3 моҳи аввал, возможно то 3-4 моҳа ки катиш дар видео иштирок кунам, далше тайёр мекунем, додар максимально шумо да полезный контент метава ки аями як резини мошин сар карда бигем, то лабаҳои яқтибаам хел баромадан меравад мисол, то соз карданашу мисол, состояниешу, гаштану ҳамаш кати бародаром. Чӣ мегӯй бародаро? Чӣ? Чӣ ва ҳеҷ намегӯ? Кам-кам изо мекаша, ман инҷа магнит ақабидагим, если что нағалтад гуфта. Ҳаракат мекунӣ? Конечно. Конечно, ба забони туркӣ чӣ мешавад? Камера нигоҳ кун. иншоалло ҳама хуб мешавад бародаро, ягон камбудӣ бошад нависен, мо дар оянда ислоҳ мекунем. Ман будам Абдуғаффор Хусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Ассалому алайкум.